Салом, бинандагони азиз. Барномаи хабариву таҳлили Ахбори Озодиро аз студияи марказӣ пешниҳоди шумо мекунем. Имрӯз 5 ноябр аст ва ин мавзӯъҳоро дорем. Доналд Трамп ва ё Камала Ҳаррис: дар Амрико интихоботи президентии сарнавиштсоз оғоз ёфт. Қазоқистон садҳо муҳоҷирро дар марз нигоҳ медорад, ба онҳо ҷарима ва ё ихроҷ ба ватан таҳдид мекунад. Ҳама ҳуҷҷатҳоям бо ман аст. Намедонам, чаро маро мехоҳанд ихроҷ кунанд. Ва кишоварзони ноҳияи дурдаст корро сахт гирифтаву ҷавононро аз муҳоҷирати меҳнатӣ баргардонданд. Хай, одаме ҳай бо ҳамин, агар атои дил меҳнат кунад, ягон ҷо марди корӣ намеравад. Барномаро бо гузориш аз интихоботи президенти Амрико шурӯъ мекунем, ки ҳамин лаҳзаҳо ҷараён дорад. Назархоҳиҳои пеш аз интихоботӣ номзади пешдастро муайян накарданд ва ба қавли коршиносон, имконияти пирӯзии номзадҳо, президенти собиқи Амрико Доналд Трамп ва ноиб президент Камала Ҳаррис, тақрибан баробаранд. Мавзӯъро ҳамкорамон Муллораҷаб Юсуфӣ пайгирӣ кардааст. Имрӯз райдиҳандагони амрикоӣ дар як интихоботи таърихӣ президенти 47-уми Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро интихоб мекунанд. Рақобат миёни ду номзад ҷараён дорад. Инҳо президенти пешини Амрико Доналд Трампи ҷумҳурихоҳ ва ноиб президенти кунунӣ Камала Ҳаррис мебошад, ки аз ҳизби Демократ намояндагӣ мекунад. Бар пояи пешбинии ҷомеашиносон, сарнавишти ин интихобот дар дасти ҳафт аёлате мебошад, ки дар онҳо номзади баранда маълум нест. Ҳавзаҳои райдиҳӣ соати 3 баъд аз зуҳр ба вақти Тоҷикистон боз шуданд. Идораи назаршумории Амрико тахмин мекунад, ки теъдоди бузурги райдиҳандагон дар ин овоздиҳӣ иштирок хоҳанд кард, ки аз интихоботи соли 2016 ва 2020 бештар хоҳад буд. Дар овоздиҳии пешакӣ аллакай беш аз 80 миллион райдиҳандаи амрикоӣ ширкат карданд. Овоздиҳӣ то субҳи чоршанбе ба вақти Тоҷикистон идома мекунад. Дар рӯзи охирини маъракаи пеш аз интихоботӣ, Камала Ҳаррис дар иёлати Мишиган ва Доналд Трамп дар иёлати Каролинаи Шимолӣ бо овоздиҳандагон вохӯрданд. Рӯзи 4 ноябр мақомдорони амрикоӣ бо ишора ба рақобати шадид миёни довталабони курсии президентии Амрико ҳушдор доданд, ки Русия ва Эрон талош доранд дар миёни райдиҳандагони амрикоӣ ихтилоф барангезанд. Ба қавли онҳо, ҳадаф аз ин амал тарғиби хушунат ба муқобили мақомдорони ҳавзаҳои интихоботӣ ва ҳам дахолати сайберӣ мебошад. Дар интихоботи президентии соли 2020, он замон президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп аз рақиби демократаш Ҷо Байден шикаст хӯрд. Дар интихоботи кунунӣ ҳам ҳар ду расман номзади курсии президентӣ эътироф шуда буданд, вале баъд як мубоҳисаи мустақими телевизионӣ, ки бо пирӯзии Трамп анҷом ёфт, Байден аз сабқати раёсати ҷумҳурӣ канор рафта, Ҳаррис номзади ҳизби Демократ эълон шуд. Дар сурати пирӯзӣ, Ҳаррис аввалин президенти зан ва аввалин раиси ҷумҳуре хоҳад буд, ки дар оилаи муҳоҷирон аз Осиёи Ҷанубӣ ба дунё омадааст. Дар ҳолати шикасти ӯ, Доналд Трамп дуввумин президент дар таърихи Амрико хоҳад буд, ки ду дафъа ба фосилаи 4сола дар миён президент интихоб мешавад. То ин замон танҳо Гровер Кливленд дар охири асри 19-ум ду дафъа бо фосила дар байнаш президенти Амрико интихоб шуда буд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Ҳудуди 280 мошини борбар дар марзи Қазоқистону Русия дар гузаргоҳи Қурманғозӣ ҷамъ шуданд. Дар ин бора дафтари матбуоти Кумитаи давлатии даромадҳои Вазорати молияи Қазоқистон хабар додааст. Аз сабаби дармондани мошинҳо ба ҷараёни корҳои таъмирӣ дар шоҳроҳи Атирау Астрахан будааст, ки боиси якбора афзудани теъдоди мошинҳо шудааст. Раёсат тавзеҳ дод, ки тавоноии ин гузаргоҳ дар як шабонарӯз 200 мошинро ташкил медиҳад, дар ҳоле ки ҳар рӯз ҳудуди 250-300 мошин ба Қурманғозӣ меоянд. Дар ҳамин ҳол, ин рӯзҳо муҳоҷирони зиёди тоҷику узбек дар назди додгоҳи Сариоғоҷи Қазоқистон саргардонанд. Хиромон Бақозода гузориш медиҳад. Садҳо шаҳрванди Тоҷикистон ва Узбекистон чанд рӯз ин ҷониб наметавонанд аз Қазоқистон ба ватан баргарданд. Издиҳоми муҳоҷирон бинои додгоҳи маъмурии ноҳияи Сариоғоҷро муҳосира кардааст. Ба навиштаи бахши қазоқии Радиои Озодӣ, ҳама мунтазири ҳукми додгоҳ ҳастанд. Онҳоро барои будубоши ғайриқонунӣ дар кишвар ҷарима мебанданд ё ихроҷ мекунанд. Дар додгоҳи Сариоғоҷ бинобар аз меъёр зиёд ворид шудани парвандаҳои маъмурӣ, дар баррасии онҳо мушкилӣ мекашанд. Ҳамарӯза 100 парванда дида мешавад, вале теъдоди муҳоҷирон дар назди бино коҳиш намеёбад. Муҳоҷирон шикоят мекунанд, ки қабули қарорро муддати зиёд интизор мемонанд. Ман 2 рӯз пештар аз Тоҷикистон омадам. Бояд 15 август меомадам, аммо 13 ворид шудам. 3 моҳа даъватнома дорам. Чанд рӯзи дигар муҳлаташ мондааст. Ҳама ҳуҷҷатҳоям бо ман аст. Намедонам чаро маро мехоҳанд ихроҷ кунанд. Гуфтанд, ки 90 ҳазор танга ҷарима дорам. Одамоне ҳастанд, ки пулро пардохт карда метавонанд ва онҳое низ ҳастанд, ки имкони чунин корро надоранд. Мегӯянд, ки метавонанд маро ихроҷ кунанд. Мо ба ин ҷо ба нияти бад наомадаем. Дар ин ҷо ҷиноят содир намекунем. Мо дар ин ҷо кор карда ба мардуми қазоқ ёрӣ мерасонем. Ман худам ошпаз ҳастам. Мо навбати худро 3 рӯз боз интизорем. Онҳо дар рӯзи истироҳатӣ кор накарданд. Имрӯз душанбе аст, аллакай 12 рӯз мешавад. Мо одамони маъюб бояд чӣ кор кунем? Ман ба назди пайвандонам меҳмонӣ омадаам. Бояд кӯдаконро парасторӣ мекардам. Ба наздикӣ набераам таваллуд шуд. Хӯроки гарм нест, чой нӯшидем, нон хӯрдем, тамом. Раиси додгоҳи Сариоғоҷ ба хабарнигорон гуфт, ки аз марзбонон дар як рӯз беш аз 100 парвандаи муҳоҷирони ғайриқонунӣ дастрас мешавад. Ба гуфтаи Бери Қаипов, шумори мурофиаҳои додгоҳӣ алайҳи муҳоҷирон дар муқоиса бо соли гузашта афзоиш ёфтааст. Дар давоми 10 моҳи охир дар ин ҷо тақрибан 17 ҳазор парванда баррасӣ шудааст. Дар қонун ду чора пешбинӣ шудааст: ҷарима ё ихроҷи маъмурӣ аз қаламрави Қазоқистон. Додгоҳ дар рӯзҳои ид ва рӯзҳои истироҳат баста аст. Баъзан мо дар як рӯз то 250 парвандаро баррасӣ мекунем. Бо зиёд шудани фишору мушкилоти муҳоҷирони тоҷик дар Русия, шумори онҳое афзоиш ёфтааст, ки дар ҷустуҷӯи кору даромад роҳи Қазоқистонро пеш гирифтанд. Зоҳиран ба ҳамин сабаб тафтиши муҳоҷирон дар ин кишвар сахттар шудааст. Қазоқистон баъд аз Русия кишвари дуввуми муҳоҷирпазир аз Тоҷикистон аст. Шумори муҳоҷирони тоҷик дар ин кишвар тақрибан 10 500 нафар арзёбӣ мешавад. Пештар мақомоти тоҷик аз шаҳрвандон хоста буданд, ки қабл аз сафар ба Қазоқистон ҳуҷҷатҳои заруриро бо худ дошта бошанд. Шумо барномаи ахбори Радио Озодиро тамошо доред. Сокинони дурдасттарин ноҳияи вилояти Суғд бо бештар кардани фаъолияти кишоварзиву чорводорӣ ва ба кор андохтани заминҳои бекор хобида тавонистаанд раванди муҳоҷиратро коҳиш диҳанд. Ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ баландкӯҳтарин ва дуртарин минтақа бо роҳҳои душворгузар дар Тоҷикистон аст. Бо вуҷуди ин, деҳқонону кишоварзонаш тавонистаанд ҳосили зироаткориро дар ин ҷо зиёд кунанд ва ба соли оянда нақшаи дучандро пешбинӣ намоянд. Фарзон Муҳаммадӣ ҳамроҳи гурӯҳе аз рӯзноманигорони маҳаллӣ ба он ҷо рафт ва ин гузоришро фиристод. Мирзо Валиев дар деҳаи ҳадди шаҳри ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ 40 сол боз боғпарварӣ мекунад. Ӯ ин касбро аз падару бобоёнаш ба мерос гирифтааст. Ба нақли ин боғпарвар, ҳарчанд дар замони шӯравӣ наметавонист хоҷагии деҳқониашро мустақилона пеш барад, вале дар даҳсолаи ахир тавонистааст масоҳати боғашро васеътар намояд ва ҳосили себҳояшро пурбор созад. Ҳоло бо ифтихор мегӯяд, ки аз ҳамин ноҳияи дурдаст тоҷирон себҳояшро омада мехаранд ва ба чанд шаҳру ноҳияи Тоҷикистону ҳамсоя кишварҳо мебаранд. Мо ҳамин заминҳои вайронаро девол кардем, нақд истифода бурдем, боғ кардем. Мана оилаҳои калонам ҳаему ҳам мо зиндагиҳомо мисол 10-15 нафар бошем, дар ҳамин замин нон мехӯрем. Мирзо Валиев дар ин боғ 6 навъи себро парвариш мекунад ва ба ғайр аз ин барои чорвоҳояш аз замин алафу хошок мегирад. Ҳарчанд дар ин минтақаи баландкӯҳи Тоҷикистон дастрасӣ ба оби полезӣ душвор аст, онҳо тавонистанд обро то ба боғашон оранд ва дар чандин гектар замин меваҳои хуштаъму серобро сол ба сол зиёд намоянд. Валиев мегӯяд, аз ин сабаб фарзандонаш ба муҳоҷирати меҳнатӣ намераванд ва кору зиндагиро дар зодгоҳашон муҳайё сохтаанд. Хай одаме ҳай бо ҳамин агар атои дил меҳнат кунад, ягон ҷо марди корӣ намеравад. Замин нунаш метиҳад, замин сер пур мекунад, одама мехӯронад, мепӯшонад. Ба мисли хонаводаи Валиевҳо аксари сокинони ин ноҳияи дурдасттарини Тоҷикистон бо кишоварзӣ ва чорвопарварӣ машғуланд. Муҳаммадсидиқ Атоев, бошандаи дигари деҳаи Ҳадди шаҳр, ба қавли худаш як умр ба деҳқонӣ машғул шудааст. Ӯ ба кишти картошка машғул аст ва навъҳои баландсифати онро парвариш мекунад. Мисли себҳои Мирзо Валиев, картошкаҳои Муҳаммадсидиқ Атоевро ҳатто ба намоишгоҳҳои маҳсулоти кишоварзӣ мегузоранд. Ҳамин дар бораи ҳосили имсола ҳамин қиши гуфтан метавонем, ки аз соли 97 ин тараф рӯз аз рӯз афзоиш ёфтааст. Аз 350 тонна то 1000 тонна, то 2000, 3000 ҳар сола ва ҳар сол зиёд шуд. Ҳамин баъд мардумам меҳнат мекунанд. Мисол, солҳои пеш мекориданд, ҳамин пору медодем, тамом. Ҳозир шӯрахок мегӯ, акӯҳо шӯрахок, дигар хел минерал чизхокҳоро мебиёранд, дар заминҳо меҳнат мекунанд. Ҳамин қисми ҳосил рӯз аз рӯз беҳтар шуд. Кӯҳистони Мастчоҳ ҳарчанд нисбати дигар шаҳру навоҳии Тоҷикистон корхонаи истеҳсоливу конҳои кам дорад, онро бештар ҳамчун ноҳияи аграрӣ медонанд. Ба иттилои масъулони соҳаи кишоварзӣ, дар ноҳия 850 гектар боғ мавҷуд аст. Иқлими минтақа назар ба дигар ҷойҳо салқинтар аст ва он бештар барои ҳосили картошка мутобиқ мебошад. 3041 гектар дар ҳамин шаклҳои хоҷагидорӣ 393 гектар зиёд шуд имсол. Кишоварзон ноҳия нақша доранд имсол, соли 2025, 520 гектар замини бекор хобида ба гардиши кишоварзӣ ворид намуданд. Вале мушкилоти аслии сокинону деҳқонон дар ин минтақа дастрасӣ ба оби полезӣ аст ва таъминоти барқ низ аз умдаи аслӣ гуфта мешавад. Мақомоту соҳибкорони маҳаллӣ бештар ҷаҳд доранд ин мушкилоти аслии сокинони аз марказ дурафтодаро ҳал кунанд. Охири моҳи октябри имсол Оҷонси беҳдошти замин ва обёрии Тоҷикистон лӯлаи 9 километриро аз соҳи Тагоб то ба як деҳаи Камоб овард. Масъулони ин ниҳод дар расми кушоишон гуфтанд, ки бо ин ҳолати обёрӣ зиёда аз 150 гектар замини корами ноҳия беҳтар мегардад ва 50 гектар замини нави кишоварзӣ бунёд мешавад. Албатта, мо эҳтиёҷманд ҳастем. Эҳтиёҷманд барои он ки эҳтиёҷманд, ки ҳозир худотон медонед, бисёртари аҳолӣ ба марги корӣ рафтода. Мо дар ин ҷо ҷойҳои корӣ бунёд кардем. Ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ ҳудуди 30 000 аҳолӣ дорад ва яке аз минтақаҳое дониста мешавад, ки мардумонаш камтар ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд. Барои мисол, назар ба ҳамин давраи соли қаблӣ қариб як баробар сокинонаш камтар ба ҷустуҷӯи кор берун аз кишвар рафтанд. Тибқи омори расмӣ, дар 9 моҳаи соли 2023 агар аз ҳисоби бошандагони кӯҳистони Мастчоҳ 3600 нафар муҳоҷири меҳнатӣ шуда бошанд, ин адад дар ҳамин давраи соли 2024 ҳудуди 1900 нафар гардидааст. Мардуми бумӣ мегӯянд, агар барои бештар кардани заминҳои кишоварзӣ ва чорводорӣ давлату ҳукумат имкон фароҳам ораду роҳи мошингарди ноҳияро таъмир созад, ин раванд боз коҳиш хоҳад ёфт. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ. Ва мақомоти Олмон раванди ихроҷи Дилмурод Эргашев, фаъоли сиёсиву паноҳҷӯи 40-соларо шурӯъ карданд. Ин дар ҳолест, ки чандин созмони бонуфузи ҳомии ҳуқуқи инсон, аз ҷумла Дидбони ҳуқуқи башар ва Кумитаи Ҳелсинки, аз ҳукумати Олмон хостанд Эргашевро ихроҷ накунад. Рӯзи 5 ноябр дӯстони Эргашев ба Радиои Озодӣ гуфтанд, мақомоти олмонӣ ба вай дастур доданд, ки ба шӯъбаи истирдоди боздоштгоҳи муҳоҷирон ворид шавад ва омодаи ихроҷ бошад. Дар назар аст, ӯро рӯзи 6 ноябр бифиристанд. Дилмурод Эргашев аз соли 2011 дар Олмон қарор дорад, аммо ҳар дафъа ба дархости паноҳандагӣ посухи рад гирифтааст. Бинандагони азиз, барномаи имрӯз ба поён расид. Ташаккур аз якояки шумо барои ҳамроҳӣ. Чун ҳамеша, хабарҳои рӯз дар сомонаи озодӣ.org ва ҳамин гуна дар саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Телеграм, Иксу Инстаграм ва Ютубу Тикток нашр мешавад. Агар шумо низ, азизон, хабаре доред ва мехоҳед дигарон бидонад, лутфан барои мо бифиристед. То мулоқоти баъдӣ худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳбонад.